کجا میری با؟ کجا رفتی سر؟ ای در جانم زدی تو چیکار داری من کجا میرم؟ ای بیزارم کرده قطعی همین دو گودک من ترا گرفتنیم هیچ قطعه نمیگیره. تو چیکار داری که من ای چه خیلی چه نمیگیره چه خیلی گم سر چه خیلی تر نیست تو مرا میگیری فهمیدی؟ تو شوی مای در شناسنامه تو نمی ما فهمیدی ها؟ چه خیلی در شناسنامه ما حوزه ترا نگرفتم. من زن تویم. من کیم؟ زنم ما. این کودکای کیه؟ کودکای ما. دست مداری؟ دست مداری؟ کشنه نسی؟ کشنه. چند کا؟ مالا کارتته؟ کارتته برا؟ جانم زنکای حضوری جانم زنکای آبادی بشمی خاندانم زنکای جانم زنکای خدمت کردگی؟ اوه در کجا؟ در کلوب چستی 90-20 90-20؟ اوه ای من در هم کلوب خدمت کردگی. در کجاش؟ کلوب لیناباد توشده. آ بچه اونجا لیناباد دوره؟ آه. کمال جان همین سال چند تموم کردی؟ 11 را تموم کردم. همین 11 سال چه گذروندی؟ خراج 11 سال میدونی چه گذروندم؟ همین هر یک سال فقط میگفتم مدر اومدم درس میگفتم که معلم یا معلمه اکم گذشته. بعد یه روز همین خیدر در اومدم که بعد معلم گفت همین تو پستانی میگی اکم گذشته اکم گذشته تو چند تا اکا داری؟ من گشتم گفتم من یک اکا دارم دین پیش دانشگاه گذشت. اتام سوم داد که بچه‌م برا سومی سوتا دا بانک بسپار. من هم رفتم دا سومش دو تبلت خریدم گفتم یک یگان ماشین میبرم. خونه آمدم خیلی قصه را اتام دا نقل کردم خیلی جنگ کرد. سحر شد هم یه ماشین پیش خونه مونده سیگنال داده سای. برو اومدم یه ماشینی فسان خرسان شدم گفتم ماشین بردم. اتام اومد مرا نگاه کرد خندید و هم دید خوش ماشین بردم. بعد هم مردکی بوز بالا فرومد پیشمون اومد پاد سوید بینک بوده. خواستگاری رفتیم خونگی دختر روزی نشیدن. اتام سنی اوته عروس میگه که حق دارید دختر نتی. ما هم اگر خرمه داشتم دستی در رو دادم. Чи гуфти, какой у тебя совет для тех, кто готовит? Значит, бисёриҳо гӯшта мепартоянд, бас сразу тариқадаги мемасанд. Ба я урусай мега ки не трогай это мясо, мега оставь, мега мон бест ҳаму жарить чава, потом бад мекунӣ, мега сразу оставь его в покое, да? Я потом скажу, как получилось, вкусно или нет. Кстати, пока готовится, мы должны поехать купить зелень. И аз шуруъ мебинем, номаш Рустамай. Яъне меҳрнигор Рустам. Зебогиша бинем, ҳамто надорад, мӯи сарша бинем. Чӣ ба дилка хушрӯӣ? Чӣ ба дилка хушрӯӣ? Машалло. Чашм нараса. Бисёр хушрӯя, чашмоша бинем, мӯи сарша бинем. Бад. Чанд тонай? Бисёр бузург. Чашмоша бинем. Ти хушлю. Салом салом ба ҳама хонумон ва духтаракои миллионер тағадору бой духтар. Ва ма чӣ гуфтанем? Ва ман ногуфта намонам ки дар веси Тоҷикистон чақчақ мекунам. Младший генерал Фатҳзода Шаҳбоз 2-1-1. Мат бародаро кати ай граница гаштесем. Тағо хай аз сухаку чӣ гузаштӣ? Бовар кар ки дар ними раҳ мепурсанд, аввали безеб гузаштум бугу мефуроранд ма. Барои ҳамун мегӯям ба каска монду безеб. Барои ҳамун хушрӯ гузаштум ака. Безеб бугу оли нест ки мефуроранд та? Пиёда мери 108 километр дига то Москва, так что хушрӯ гузаштиги. Хушрӯ. Ана пассажиро. Канде якелес? Ҳама бародарои ӯзбек, бародарои тоҷик. Olib kelyapmiz, tinchlik omonlikda. Бачакоя шӯхӣ овонӣ кардем, как надо, мошин комфортабельный 2023, фикр. 2023. 2023 мошини нав, хушрӯ, шукри худо, гузаштем, рафтем, омадем, ҳама 100%, ягон камбудӣ нест. Ҳама хаки кам кам ай хов мемонад. Вероятно, мобильная засада. Ограничение 90. Давай, брат. Ана бародаро. Тикток ҳама биқапен, Ютуб, Тикток, любой кас тамошо мекунен суханои бародарои моро. Салом. Шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред? Агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. Интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинькофф. Барои дархост намудани корти Тинькофф ба рақамҳои дар рӯи экран буда ва ё тариқи WhatsApp муроҷиат кунед.